салому алейкум дӯстони азиз, салому алейкум бардороин. Ман ҳастам бо шумо доктур Беҳрӯз. Ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. Имрӯз соат аллакай соати 12 шаб аст, рӯзи 25. Дар группа бачаҳо навистан, як видеоро равон кардан ки ҳамин бародарам мақсад оператсия кардагаан дар дуруни вагон хоб кардагааст. Мақсад ҳам бародар ҳолатши вазминай насиб боша ҳоз ман мерам видео мекунам, ҳамҷо мепартум нишонту метавонем ки ман мақсад действительно ба чи рӯзо мисол бачаҳоро дастгирӣ кардам. Иншоалло ин ҳама бо дастгири шумоай. Ман шумо ягон чи дар кор нестай. Фақат ҳам бардор агар кадме ки кӯмак кардани ҳастед, номери телефонашо мемонем, биёи ёрдамаш кунед, дастгириш кунед ва дору уколош ки мешавад ма худам дастгириш мекунем. Иншоалло бародарони азиз, ҳама вақт кӯшиш кунед кӯмак кунед, якдигарро дастгирӣ кунед. иншоалло хайр саховатшон мераса ба шумо. ин ман будам доктур Беҳрӯз. ҳамеша тансиҳати хонавод бошед, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед ва насиб бошад ки бобурем ҳамҷо видеоро нишонатон метем. хайр ки мақсад ман доктур ки ҳастам, дар ними шабам мерам дастгиришон мекунам. мақсад шумо як кӯмак кунед, ақаллан мо ягон кӯмак масалан ин аст ки ҳамин аппаратурро бихарем ки бачаҳо мебиёнд пеши ман рӯзка ноумедшон накунем, мисоли коршон набуд кунем, бисёр хуб мешавад. ин ҳам бо як садақа шумо, як чизи шумо мешавад. хайр видеоро хайри хуш намекунем, видеоро мисол нагзаронем, тамошо кунем. бародарро иншоалло мерем мебиёрем, бо видео мекунем, мепартам. ина бародаро азиз, ними шаб аст, соат 12:10. ин инҷа ними шаб аст. ман иншоалло ба хотири худо, ба хотири ин бародаре ки мақсад мисол бемор аст, ман рафта истам. иншоалло ай кӯмак кунед бародаро, кӯмак кунед. иншоалло ин бародарро биёрем, дастгириш кунем. фақат шумо подписатсия холӣ. салому алейкум бародарони азиз, салому алейкум як бор дигар. бародарони чуноне ки ман дар аввали видео гуфтам, ина бародаре ки мақсад бемор аст, оператсия кардаги нишон текуш онҷо оператсия кардагиян ё оператсия боша хароби бечора лоғарай. бародарро овардем, мақсад ба тобат ниёз дора. иншоалло тобатш мекунем, кӯмак кунед. хай бечора реально пул надорад, дастгириш кунед, кӯмакш кунед. агар бародаро ки хайрхоҳ ки мақсад мехоҳанд дастгирӣ кунанд, ина марамад номери телефонашо мемонам, марамад дастгирӣ кунед, кӯмакш кунед. ба збор инвайс мақсад ман кор надорам, дигар бародаро зборш мекунанд ва бо ҳеҷ қаъти ман кор надорам, баро ки дар ин кори дигар худам хуш намекунам. ва ҳамин канал дори дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. ҳама вақт кӯшиш кардам ман бародароро дастгирӣ мекунам. иншоалло дар оянда иншоалло боз ҳам кӯшиш мекунам ки мақсад ҳамин бародаро ай ман даволӣ бираванд, ҳама вақт сол моро ба некӣ ёд кунанд. ин ман будам доктур Беҳрӯз. ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. додро видеое ки навбанам гузоштан мегирам, дастгирӣ кунед. худо нигаҳбонтон бошад. аллакай соат 2 шаб аст. 2 шаб аст. мо ина бародарро овардам ба ҷои худам. иншоалло беморро меёрам дар ҷои худам тобат мекунам, ба кори фаъолияти худам сол равошо мегирам. ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. саломат бошед.